ضمن نشست مطبوعاتی سردار ریاست агентии назорати давлатии молия ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи бохтар иброз дошт ки риёсати агентӣ фаъолияти худро дар асоси дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам эмомалираҳмон ва дигар санаду қонунҳои амалкунандаи марбути соҳа ба роҳ монда то давраи ҳисоботӣ корҳои назаррасро анҷом доданд. қайд гардид ки кормандони бахшу шӯъбаҳои риёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи бохтар дар самти назорати давлатии молиявӣ то давраи ҳисоботӣ дар 134 ташкилоту идораҳо тафтишу санҷишҳои молиявӣ гузаронда дар рафти санҷишҳо ба маблағи 19 миллиону 512,413 сомонӣ зарарҳои молиявӣ ошкор карда шуда, аз ҳисоби зарарҳои молиявӣ ошкор гардида зиёда аз 19 миллиону 82,797 сомонӣ барқарор карда шудааст. дар самти мубориза бо коррупсия бошад то ин давра 427 ҷинояти коррупсионӣ ва иқтисодии характери коррупсионӣ дошта ошкор карда шудааст ки дар қиёс ба ҳамин давраи соли гузашта 30 адад зиёд мебошад. ҳамчунин дар рафти нишасти матбуотӣ сардори риёсати агентии назорати давлатии молия ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи бохтар вобаста ба дигар паҳлӯҳои соҳа ибрози назар намуданд. дар навбати дигар рӯзноманигорон суолҳо пешниҳод намуда аз ҷониби роҳбарият ва шахсони масъул ба суолҳои рӯзноманигорон ҷавобҳои саҳеҳ пешниҳод карда шуд.